дуруд ба ҳама. Шавқу ҳаваси инсон ба дониш сарҳад надорад. мо чизҳои нав ба нав фаҳмидан мехоҳем. корҳое ки пеш аз мо ҳеҷ кас накардааст, кардан мехоҳем. ба саволҳои душвортарин ҷавоб ёфтан мехоҳем. оё бе интернет зиндагӣ карда мешавад? Чӣ мешуд агар одам дезодорантро даруни мошин чошида тамоку кашад? Чӣ мешуд агар одам дар рӯи офтоб муддати 1 наносония истад? мо тайёрем ба ин ва дигар саволҳои чӣ мешуд агар ҷавоб диҳем. баъзеашон шуморо ҳақиқатан ба ҳайрат меоранд. рафтем. чӣ мешуд агар ба ҷои бензин ба мошин кока-кола, азоти моеъ, виски ё антифриз резем? блогери амрикоӣ Тарас Максимук ба БМВ-и кӯҳнашуда 2 литр кока-кола рехт. Дар бак каме бензин монда буд. Аз ин сабаб блогер мошинро ба ҳаракат дароварда тавонист ва тақрибан 2 дақиқа ронд. Баъд мотор тамоман хомӯш шуд. Big guy, so check engine light. Okay. Oh, car's not going. Car locked up. Car locked up. Just starting it. барои санҷиши нав ӯ ба мошини дигар 3 литр азоти моеъ рехт ва боз бо муваффақият онро ба ҳаракат даровард. Аммо пас аз чанд дақиқа ҳарорати моеъи хунуккунанда поён рафт ва салони мошин хеле хунук гашт, лекин муҳаррик то охир дош дод. сипас порши кӯҳнашуда аз санҷиш гузашт. блогер ба он вискии қимат рехт. мошин якчанд метр ҳаракат карда дар лой монд. онро бо як азоб кашола карда бароварданд ва хостанд боз ба ҳаракат дароранд, аммо кӯшиши онҳо бемуваффақият ба анҷом расид. охирон санҷиши худро блогер бо Мерседес Бенз гузаронд ва онро бо антифриз сер кард. дар бак каме бензин монда буд. аз ин сабаб мошин ба ҳаракат даромад ва ҳатто то 100 км дар соат суръат гирифт. аммо камтар пас мотораш хомӯш шуд ва тамоман аз кор баромад. чӣ мешуд агар одам дар рӯи офтоб муддати 1 наносония истад? хоҳед бовар кунед, нахоҳед не, аммо дар ин муддат шумо ҳатто гарм намешавед. ҳарорат дар рӯи офтоб тақрибан ба 5500 дараҷа баробар аст. одам он ҷо дар як лаҳза хокистар мешавад, лекин 1 наносония ба 0 триллион 1 сония баробар аст, ки хеле вақти кӯтоҳ мебошад. пӯсти одам андаки қувваро ба худ мекашад ва одам ба ғайр аз дурахши хира чизеро эҳсос намекунад. чӣ мешуд агар одам қаламфури аз ҳама тунди дунёро хӯрад? дар авгари каролинӣ қаламфури аз ҳама тунди дунё ба ҳисоб меравад ва дар китоби рекорди Гиннес қайд карда шудааст. як марди 34 сола онро хӯрда, сипас ӯро дарди сахти сар ва гардан азоб додааст. томографияи компютерӣ нишон додааст, ки якчанд рагҳои сари ӯ якбора танг шуданд. танҳо пас аз 5 ҳафта аҳволаш нисбатан хуб шуд. аммо як ҷавони номаш Вейне Элҷинио аз Ямайка дар муддати 60 сония тавонистааст 22 дона қаламфури дар авгари каролиниро хӯрад ва ин рекорди ҷаҳонӣ гаштааст. чӣ мешуд агар одам ба гудозаи вулкан афтад? ҳарорати ҷинсҳои тавсонии вулкан зиёда аз 1000 дараҷаро ташкил медиҳад. агар одам ба гудоза афтад, он дар як лаҳза шушҳоро месӯзонад ва ҳамаи дигар узвҳои дарунаро аз кор мебарорад. одам аз ҳуш рафта, оби бадани вай ба буғ мубаддал мешавад. дар ин сурат аз сабаби часпак будани таркиби ҷинсҳои кӯҳии тавсон одам ғарқ намешавад, балки рӯи гудоза меистад. чӣ мешуд агар холазунро болои теғ сар диҳем? маълум аст, ки холазунҳо аз рӯи ҳама гуна чизҳои тез безарар ба худ гузашта метавонанд. ҳама гап дар сири луъоби ғализе, ки бадани онҳо ҷудо мекунад ва аз захм нигоҳ медорад. барои ҳамин агар холазунро болои дами корд ё ҳатто теғи тезтарин сар диҳем, вай ягон зарар намебинад. агар бо диққат нигоҳ кунем, вай аввал бо мӯйлабҳои худ теғро санҷида мебинад, баъд рӯи он ҳаракат мекунад. луъоб ба ҳаракати ӯ низ кӯмак мерасонад. он соҳишро байни бадани холазун ва теғ кам мекунад ва холазун равон болои он мелағжад. чӣ мешуд агар интернет ба муддати 1 рӯз нест шавад? ҳеҷ кас фикр накардааст.
ки агар интернет аз байн равад чӣ мешавад? Агар гап дар бораи таъсири набудани интернет ба ҳаёти одамон равад, дар ин сурат иқтисодиёти ҷаҳон дар як рӯз он қадар зарари сахт намебинад, аммо нест шудани шабака ба бозори меҳнат, бизнеси хурд, кормандони офис ва фрилансерҳо таъсир мерасонад. муҳаққиқон ба он фикранд, ки нест шудани кӯтоҳмуддати интернет байни мардум воҳима намебардорад. ҳамин ки кори шабака барқарор шавад, мо боз онро сарфи назар мекунем, гӯё ки чизи муқаррарӣ ва доимӣ аст. чӣ мешуд агар одам дезодорантро даруни мошин чошида тамоку кашад? ин корро як ронанда дар шаҳри Балтимори Амрико кардааст. дар салони мошини худ нишаста, ӯ аввал ба танаш дезодорант чошидааст, баъд сигаретро даргирондааст. тирезаҳои мошин маҳкам буданд, кондитсионер даргирифта буд. ин лаҳза таркиш ба вуҷуд омад, ки дар натиҷаи он мошин ба тӯдаи металл мубаддал гашт. ронанда бошад дар ҳолати вазнин ба беморхона бурда шуд. раҳмат ки то охир тамошо кардед. лайк гузоред, ба шабакаи Durud обуна шавед. боз кадом саволи чӣ мешуд агар шуморо шаб хоб рафтани намемонад? дар комментария нависед. бо шумо будам ман Эминов Умед. То боздид.